Кудо яке аз намудҳои варзиши якҳарбаи шарқӣ буда солҳост ки дар Тоҷикистон фаъолияти пурсамар дорад. Дар пойтахти кишвар бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз мусобиқаи кушоди шаҳрӣ дар ин риштаи варзиш баргузор шуд. соли охир фаъолияти варзишҳои якҳарбаи шарқӣ дар кишвар рӯ ба тараққӣ ниҳода ҷалби наврасону ҷавононро бештар намудааст. Дар толори варзиши чарх бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба Кудо доир гардид. Дар маросими ифтитоҳи мусобиқа ба нафароне ки варзишгарони кишварро дар ин ришта ба хотири парафшон намудани парчами Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дастгирӣ мекунанд сипосномаҳо супорида шуд. Ширкати мо Газпром нефт Тоҷикистон имрӯзо мусобиқаҳои зиёдро дар ҷумҳурӣ мезгаронад ба хотири он ки барои рушди варзиш, на танҳо варзиши кудо ва варзиши футбол ки мо бо Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи футболи шаҳри Душанбе зичт ҳамкорӣ мекунем. Бисёр мусобиқаҳои зиёд мегзаронем. Барои рушди варзиши Тоҷикистон саҳми худро мо мерасонем. дар мусобиқаи кушоди шаҳри оид ба Кудо иштироки варзишгарони вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба қайд гирифта шуд. Варзишгари Наврас ва умедбахши кишвар Алиҷон Нурмуротов ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявии соли гузашта ба мақоми дуюм даст ёфта буд, ин маротиб дар вохури ниҳой бар ҳарифи худ зафар ёфта ҷойи аввалро ишғол намуд. گفتم که اینا کلام بشم دو در مکنه چپا مشاوه ما این حاضر مسابقه همین مسابقه ده جای یکم گرفتم مالی مشق کردستم کلام بشم دو در گفتم که نمو وعده دودگی مشاوه. дар мусобиқаи мазкур дар баробари писарон духтарон низ фаъолона иштирок намуданд. Кудо варзиши ҷопонӣ буда ҳаводоронаш дар аксар кишварҳои дунё зиёданд. Дар Тоҷикистон наздики 10 сол мешавад ки фаъолият дорад. Дар ин намуд наврасону ҷавонони зиёд ба тамрин фаро гирифта шуда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. من در این مسابقه میخواستم که مقام اول را اشغال کنم اما من جای دوم را اشغال کردم. من از این مسابقه رو افتاده نیستم. در آینده میخوام در مسابقه های دیگر اشتراک کرده جای اول را اشغال کنم و پرچم بردار کشورم شوم. дар охир ба нафарони ғолиб медалу ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. бештари ҷойҳои ифтихориро варзишгарони шаҳри Душанбе ба даст оварданд. ҳамакнун беҳтаринҳои ин мусобиқа ба дастаи мунтахаби кишвар шомил гардида ба мусобиқаи байналмилалӣ ки 5 апрел дар шаҳри Тошканд баргузор мешавад омодагӣ мебинанд.